ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки ҳар рӯза наворҳои моро тамошо мекунанд. Ҳама каса як бурда хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза 14 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб бо нархҳои дастрас. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк гузориро фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастай. Ба тариқи имо ватсап ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мегардонем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон зинда ва сарбаланд бошем бародаро. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. марҳамат, курс имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. рубл хеле хуб шидай бародаро, чӣ хеле ки дар рӯи экран мебинед. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имзара сар мекунем мо аз Daiwon Nexi. соли барориш 1996, мотор 1.6 литрай. сӯздешворӣ бошад бензин, газай, коробкаш механика. мошина мега состояниш зури бадай, 4 баллони нав дора, кондиционер кор мекунад, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Пухтар бародаро қарор дора, 18 000 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза гардонем 144 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзонуш мекунем. барои маълумоти бештар марҳамат бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwon Tico. соли барориш 1996, объем мотор боша 1.1 литр. сӯздешворӣ боша бензини холияй, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дора бародаро, 7000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 56 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra аз соли барориш 1994, мотор 1.6 литр. сӯздешворӣ боша бензини, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 20 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 160 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, биёен ай пеш маслиҳат мекунем дар бораи нархаш, яъне арзон мешавад. алиша ҳамеша гуфтай ба ягон намуд мошин вариантҳо дошта бошед, марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ марҳамат бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F. соли барориш 1993, кузуфи седан, мотор 1.6 литр. сӯздешворӣ боша бензина, газ, коробкаш механика. мошина мега ҳолаташ хубай соҳибаш, 1 сола ҳуҷҷат дора, 5 моҳи дига танировкаш ҳастай. суроҷ насум дар кораи фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Истаравшан қарор дора, 31 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 248 000 рубл мешавад бародаро. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F. соли барориш 1995, кузуфи универсал, мотор 1.6 литр. сӯздешворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин гуфтай бензини холӣ қади гаштагиай, камбудӣ надора, ҳуҷҷатош то моҳи октябр ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол бародаро дар ноҳияи Бустон қарор дора, 27 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 216 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай биёин ай пеш муомила дора, бо арзон мекунем. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1994, мотор 1.8 литр. сӯздешворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега бародаро, соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештара нависондагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дора, 35 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 280 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай биёин ай пеш муомила дора, арзонуш мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Хундай Саната соли барориш 1996 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини холияи коробкаш механика мошин дар ҳолати корӣ қарор дора мега фавран фурӯхта мешава соҳибаш мошин дар ноҳияи кони бодом айни ҳол қарор дора 15500 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 124000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай муомила дора арзонуш мекунем алиша ҳамеша гуфтай ба ягон намуд мошин вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунем болои сумметам барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Volkswagen Passat соли барориш 1998 объем мотор бошад 2.0 литр сӯзишворӣ боша газа бензинаи коробкаш механика мошин гуфтай дар ҳолати беҳтарин қарор дора камбудӣ нест газа бензин ҳардуш кор мекуна 4 баллони нав дора техас мотор ҳастай фавран фурӯхта мешава айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора 27000 сомон нархиш кадай соҳибаш бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 27000 216000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай муомила дора арзонуш мекунем алиша ҳамеша гуфтай вариантҳо дошта бошед марҳамат занг занед пешниҳод кунед барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Hyundai Sonata соли барориш 2004 сол объем мотор бошад 2.0 литр сӯзишворӣ боша газаи коробкаш механика мошина гуфтай чӣ хеле ки суратда мебинен тоза ягон ҷош харушидагӣ задагӣ надора кузов салон кожни газ қади гуфтай 10 литрда сатан мегарди хадавои садай мотор зверай соат барои кор мекуна расход надора диска престиж баллоно нав айқай дуровардагия транзитай тайёрай номера мегири тамом расход надора фақат мешини ҳайш мекунӣ фавран фурӯхта мешава мошина айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дора 26500 сомон бародаро нархиш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 212000 рубл мешава харидор аниқ боша гуфтай муомила дора арзон мешава алиша ҳамеша гуфтай вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунем мебинем барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо Lada Priora соли барориш 2008 сол мотор 1.7 литр сӯзишворӣ боша бензинаи коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш акклиматор масла хадавои баллоно ҳамаш навай танировкаш 7 моҳи дига ҳастай фавран фурӯхта мешава мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе 37000 сомон нархиш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 296000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай арзон мешава алиша ҳамеша гуфтай вариантҳо дошта бошед марҳамат занг занед пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин бародарои мошинхар дар рӯи экрани шумо Daewoo Lacetti соли барориш 2006 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошина гуфта як ҳафта шид ширкати 45 даровардагӣ як ҳафта пеш ҳуҷҷатоша каде мошинча 100% хадавоиш зури бадай моторуш умуман расход надора краскаш зурай 4 электропакет дора сентр замок мошина гуфта умуман расход надора фақат мешини такси мезанӣ фавран фурӯхта мешава айни ҳол мошин дар ноҳияи данғара бародаро қарор дора 3000 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 240000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед мошин алиша ҳамеша гуфтай ба ягон намуд мошини дига вариантҳо боша пешниҳод кунед барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо BMW 5 серия S соли барориш 1997 кузов седан объем мотор бошад 2.8 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтай сабаби фурӯхтанаш сум дар курай айни ҳол мошин дар шаҳри душанбеи бародаро 35000 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 280000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай муомила дора арзон мекунем ша барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед Opel Vectra аз соли барориш 1993 объем мотор боша 1.6 литр
сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш, механика. Мошина мега састаниш созай, балоношам созай, яксола ҳуҷҷат дора, сентр замон, пул қатъияй, срочно сум дар кӯрай фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад. 12500 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 100 000 рубл мешава. Харидор аниқ бошад кадай муомила дора арзон мекунемша. Барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-класс соли барораи 1695, объем мотор бошад 2.0 литр. Сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. Мошин камрасходай 6-7 литр дар дуруни шаҳр мехӯра. Документҳош то охири сола ҳастай, фавран фурӯхта мешавад сум дар кӯрай. Айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дора 27 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 216 000 рубл мешава. Харидор аниқ бошад кадай муомила дора арзон мешава. Барои маълумоти бештар марҳамат бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мерасад. Раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. Зинда бошем бародаро. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. Дастгирии моро фаромӯш накунед. То навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. То навори оянда хайр.